салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони азиз, айни ҳол мо ҷойгир ҳастем дар кӯчаи Зайнабӣ. Ин аҳа дӯстони азиз, ӯ аз он тараф Медгарадок мебошад, больницаи Медгарадок, бозорчаи Ватанасос, ҳамаш дар наздикишай. Дар он тараф бошад пединститут. Хулас ҷош ҷои нағзай, хонаи имрӯзаамон дар ҳамин территория ҷойгир аст, дар дуюм проездаш. камтар болотар меравем, хонаи фурӯшӣ мешавад. Марҳамат, дарозаи худи хона 4 сотиқ замин, 5 дар хона, кухни, дегдонхона, 2 баня, 1 та дарунӣ, 1 та берунӣ, боз 1 таи дигар ҳоҷатхона. ҳозир нишон медиҳем. худи хонаи фурӯшӣ на марҳамат сар мекунем. инҷо ҳоҷатхона, ҳамом, кухни, дегдонхона, якум хона ва 4 таи дигар хона дар он ҷо мебошад. Документҳои хона 100%, свет ва об ҳама вақтай на марҳамат бочкаи 1 тоннагаям ҳаст. 4 сотиқ замин, 5 дар хона, нархаш бо маслиҳат марҳамат аз ҳамом сар мекунем. мегузарем ба кухни. хона кухни дорад, дегдонхона, 2 баня, 1 таш берунӣ ки ҳозир нав дидем ва 1 та дигарш дарунӣ, камтар пас нишонтон метем. Боз 1 та дигар ҳоҷатхона дорад. хонаро метонем бо чизу чураш ё ин ки бе чизу чураш харидорӣ кунед. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 7374 яъне рақамҳои Тоҷикистон имо дорад. номерҳои Россия бошад, WhatsApp имо доранд, лекин занг зада намешавадшон. инҷо бошад дегдонхона. якум ҳуҷраи истихоматӣ, боз ҳамоми даруниам дорад. ана инҷо бошад дуюм ҳамом, ҳамоми дарунӣ. инҷо бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. чӣ хеле ки мебинед хонаҳо ремонт доранд, метавонед харену ба ҳазур дар он зиндагӣ кунед. инҷо бошад дӯстони азиз сеюм хона, чорум хона ва панҷум хона. обши хона 5 дар хона дорад. ва инҷо бошад охирон ҳуҷраи истихоматӣ, панҷум хона. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 4 сотиқ замин, 5 дар хона, кухни, дегдонхона, 2 баня, 1 та дарунӣ, 1 та берунӣ, боз 1 таи дигар ҳоҷатхона. метавонем бо чизу чураш, метавонем бе чизу чураш. нархаш бо маслиҳат мебошад. ҷойгир аст дар кӯчаи Зайнабӣ, дуюм проезд, наздикии масҷидда. дӯстони гиромӣ, ана инҷода боз замин ҳаст, дар ҳамин 4 сотиқ замин дохил аст. то ҳамун тунукая. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Тоҷикистон 100% кор мекунанд, имоям доранд. рақамҳои Россия бошад, фақат WhatsApp имош кор мекунад. тамом. документҳои хона 100%, бочка 1 тоннагаи об дорад, свет об ҳама вақта дар даруни ҳавлӣ мошинам ҷо мегирад. марҳамат дӯстони азиз, мо боша ба ҳамин навора буд мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода худо нигаҳбонтон бошад.